тоҷики мардум чӣ ҳол дорад? Свет нест. Ай саҳарай свет нест. Тоҷикистон 100 сол ақиб даёли. Ягон унҷо свет надорад. ноҳияи Фирдавсӣ. шикояти сокини яке аз ноҳияҳои марказии Душанбе аз бебарқӣ. барқ дар хонаи онҳо дар ин рӯзҳои сард ҳар рӯз 4 соат хомӯш мешудааст. мегӯяд дар ин сардӣ махсусан кӯдакон азият мекашанд. Кӯдак кабинин яки бечора 10 каватам печунин эхнакинеч мешаванин берун барф айна. мисли ин корбар дар ин рӯзҳои сарду пурбарфи Тоҷикистон сокинони зиёде аз гӯшаву канори пойтахт ва ҳамкишвар аз маҳдуд будани нирӯи барқ дар хонаҳояшон шикоят мекунанд. маъмулан лимити барқ дар минтақаҳо ҷой дошт, вале имсол ба гуфтаи сокинон дар бархе аз маҳаллаву баландошёнаҳои Душанбе ҳам барқро соатҳо ва бе огоҳӣ хомӯш мекунанд. 10 рӯз шид ки хунук шидай светҳои моро мекушанд. ё ай аз саҳар то абед ё ай абед то бегаҳ маҷбур мешем ки дар ами газ авқот кунем, чой кунем. кӯдаконам дар ин ҳавои хунук, дар хонаҳои хунук касал, грипп. қисме аз сокинони хонаҳои баландошёна дар ноҳияҳои атрофи шаҳр мегӯянд маҷбур шуданд бо бухории бобоӣ хонаҳои худро гарм кунанд. мисли ин хона дар ошёнаи дуюми ноҳияи Рӯдакӣ. маҳдуд будани барқ ва сардӣ сабаби он шуда ки баъзе аз сокинон дари худро баста ба хонаҳои хешу табор ё иҷора бираванд. ин роҳи гурез аз сардӣ барои як сокини ноҳияи Сино мушкили дигарро пеш овард. светомона бисёр киштан, дар рӯсе киштан. хесем рафтем квартира гирифтем, кӯдакои майда қати хинак бехран гуфтем бачаҳо келини мино хесем рафтем. у де ҳафтаи соем ки хонаро даст зад. хесем омадем бу. маҳдуд шудани барқ дар ин рӯзҳои ахир дар пойтахтро мақомот шарҳ надоданд, аммо моҳе пеш вазири энергетика як сабабро афзоиши талабот ба барқ гуфта буд. дуюм масъала ин бевосита вобастагӣ дорад ба тағйирёбии иқлим. барои мисол дар тира моҳи гузашта ва 2 моҳи зимистон боришот қариб ки 95% нисбати соли гузашта кам шудагӣ. ва ин албатта резиши оба дар дарёи вақт ки аксарияти иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ дар ҳамон ҷойгир ҳастанд, албатта таъсири манфии худро дар ин бора расонд. бархе ба ин гуфтаҳо шак доранд ва содироти нирӯи барқро ба хориҷа далели аслии сарду торик мондани хонаҳои худ медонанд. бебарқӣ махсусан дар фасли сармо солҳо боз як мушкили аслии сокинон дар Тоҷикистон аст.